дар вилояти Суғд ба боздошти як сокини 45-солаи Исфара дар Русия вокуниш карданд. Фурқат Абдуфаттоев рӯзи 1 феврали имсол бо дархости ҷониби Қирғизистон ва бо иттиҳоми иштирок дар моҷароҳои марзӣ дар Бошқирдистон дастгир шуд. Давлат Сафаров, сардори шӯъбаи тафтишотӣ дар дудситонии вилояти Суғд гуфт, Фурқат Абдуфаттоев, сокини ҷамоати ворух, дар бетартибиҳои сарҳадии моҳи март ё апрели соли 2019 дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон ширкат накардааст. ӯ ки рӯзи 12 феврал дар нишасти матбуотӣ суҳбат мекард, афзуд, дудситонии ҳарбии гарнизони Суғд маълумоти заруриро ба Русия фиристод ва айни замон масъалаи озод кардани шаҳрванди Тоҷикистон баррасӣ мешавад. Як ҳафта пеш додгоҳи ноҳияи Кугарчини Бошқирдистон дар Русия ин шаҳрванди Тоҷикистонро, ки бо дархости Қирғизистон дастгир шуд, як моҳ ба ҳабс гирифт. Мақомоти интизомии Қирғизистон нисбат ба ӯ бар асоси моддаҳои иштирок дар беназмиҳои оммавӣ ва авбошӣ айб эълон карда, додгоҳи Бодканд 27 августи соли 2019 ҳукми боздошти ӯро содир намудааст. Ба гуфтаи наздиконаш, Фурқат Абдуфаттоев дар рӯзҳои моҷаро дар шаҳри Новосибирски, Русия қарор дошт. Ба қабли онҳо дар ин бора санад доштанд ва дар додгоҳ нишон доданд, аммо додрас ба инобат нагирифт. Дар нусхаи ҳукми додгоҳи ноҳияи Кугарчин, ки рӯзи 5 феврал дастраси радиои озодӣ шуд, додрас Рима Ширшова гуфтааст, ваҷҳои Фурқат Абдуфаттоев ва вакили мудофии ӯ барои рад кардани боздошташ асос шуда наметавонанд, чун ба иддаои Ширшова додгоҳҳои Русия наметавонанд қонунмандии парвандаи кушодаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Қирғизистонро баррасӣ кунанд. Фурқат Абдуфаттоев, зодаи ҷамоати ворухи Исфара, минтақаи ҳаммарз бо Қирғизистон, дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Салавоти, Бошқирдистон нигоҳ дошта мешавад. Бори дуввум аст ки бо дархости Қирғизистон сокинони ворух дар Русия боздошт мешаванд. Як моҳи пеш бо дархости Қирғизистон Диловар Ҷураев, сокини дигари ворух, ҳам дастгир шудааст. Хабари боздошти сокинони ворух дар Русия ва бо талаби мақомоти Қирғизистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ вокунишҳои зиёд дошт. Баъзе аз шаҳрнависон гуфтанд, дар моҷароҳои марзӣ чандин сокини Тоҷикистон низ куштаву захмӣ шуданд, вале чаро омилони ин ҳодисаҳо дар Қирғизистон кофткоб ва муҷозот нашуданд. Саид Эмом, консули генералии Тоҷикистон дар шаҳри Уфа, мегӯяд, аз рӯзи аввал пайи ҳимояи ҳуқуқи Фурқат Абдуфаттоев ҳастанд ва афзуд, дар номае ба дудситониву полиси Бошқирдистон таъкид карданд, шаҳрванди Тоҷикистон зери ҳимояи давлат аст ва наметавонад ба кишвари севум истирдод шавад. ӯ гуфт, талош доранд дар бадтарин ҳолат Фурқат Абдуфаттоев ба Тоҷикистон истирдод гардад. ҷониби Қирғизистон ба ин изҳорот ҳанӯз вокуниш накардааст. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 976 километр марз доранд, вале ҳал ношуда мондани мақоми 504 километр сарҳад ба яке аз мушкили ҷиддии миёни ду ҳамсоя табдил шудааст. Дар минтақаҳои марзии байни ду кишвар, асосан дар қиттаҳои байни вилоятҳои Суғди Тоҷикистон ва Бодканди Қирғизистон, соли чандин задухӯрд ва муноқишаҳои марзӣ рух медиҳанд, ки гоҳе бо марги одамон меанҷомад.